Ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонӣ, ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонӣ, ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонист, ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонист. Имрӯз гар ҷавонам, дар орзуи фардо, имрӯзи ман ба номи дунё пур аз ҷавонист. Салом ба шумо, бинандаҳои Дунёи ҷавонӣ. Барномаи Дунё пур аз ҷавонист, ки аз ҷавонон мегӯяд, барои ҷавонон аст ва бо ҷавонон офарида мешавад. Имрӯз мо дар барнома бо ҷавонҳои созандаву муваффақ ошно хоҳем шуд, ки дар кору пайкори хеш аллакай муваффақ гаштаанд ва саҳми назаррасе дар ҷомеа гузоштаанд. Бо мо бимонед, то пайгири ана ҳамин чеҳраҳои шинохтаи ҷавонон гардед. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Ҷаҳони варзиш дар рушду густариш аст ва ҳар рӯз дар дунёи варзиш навгоние ба вуҷуд меояд, як варзиши наве ба варзиши дигар мепайвандад ва ин намуди варзиш варзиши каратедо ҷудокан мебошад. Дар вилояти Суғд варзиши каратедо ҷудокан ягона варзише мебошад, ки ҷавононро ба худ ҷамъ овардааст ва машқу тамрин меомӯзонад ва ҷавононе, ки дар ин самт фаъолият мебаранд, аллакай муваффақ ҳастанду ва яке аз онҳо мураббӣ ҳасту яки дигаре машқ меомӯзад. Биёед, ҳамроҳ бо мо бипайвандед, то аз ин гуна ҷавони муваффақ аз наздик ошно шавем ва аз ӯ пурсон мешавем, ки чӣ мақсад дорад аз ин ки ба ин варзиш пайвастааст. Дар замони муосир, ки сабқат ва шитоб дар ҳар ҷабҳаи зиндагӣ ба чашм мерасад, инсон бештар ба равиши мӯътадили тарбияи худ эҳтиёҷ дорад. Яке аз равишҳои беҳтарин, ки ҳамзамон ҷисму рӯҳро тарбия мекунад, ин варзиши каратедо ҷудокан аст, ки на танҳо як намуди муҳориба, балки як фалсафа ва тарзи зиндагист. Каратедо маънояш роҳи дастҳои холӣ буда, аз ҷазираи Окинаваи Ҷопон сарчашма гирифтааст. Ҷудокан бошад, як мактаби хос дар доираи карате мебошад, ки дар он омӯзиш танҳо ба ҳаракатҳои зоҳирӣ маҳдуд намешавад. Дар ин равия ҳар зарба, ҳар қадам, ҳар нафас як паёми амиқи ахлоқиву варзишӣ дорад. Мақсад танҳо ғалаба бар рақиб нест, балки ғалаба бар рӯҳи хеш мебошад. Дар машқҳои каратедо ҷудокан кас на танҳо омӯхтани усулҳои ҳимоя ва ҳуҷумро меомӯзад, балки сабр, эҳтиром, худшиносӣ ва интизомро низ таҷриба мекунад. Ката, яъне шаклҳои анъанавии ҳаракат, дарси сукут ва муттако бар тафаккур аст. Ҳар як машқ як гуфтугӯи хомӯш бо вуҷуди инсон аст. Чунин тарзи варзиш ба хоса ҷавонон кӯмак мекунад, ки бо нерӯи худ шинос шаванд ва дар ҷомеа мақоми худро дарёбанд ва бо ахлоқи баланд рушд намоянд. Мураббиёни ҷудокан на танҳо устод, балки раҳнамоёни зиндагӣ ҳастанд, ки шогирдонашонро бо муҳаббат, эҳтиром ва намунаи шахсӣ тарбия мекунанд. Ин намуди варзиш, яъне каратедо ҷундокан, яке аз намудҳои қадимаи варзиши ҷопонӣ мебошад, ки аввалин маротиба 1850 дар шаҳри Окинави Ҷумҳурии Ҷопон ташкил ва ба кор шурӯъ карда буд. Айни ҳол бошад, дар тамоми ҷаҳон низ дар ин карате ривоҷу равнақ ёфтааст. Дар соли 2020 бошад, дар худи ҳамин Токио, Ҷопон, дар бозиҳои олимпӣ низ, Токио 2020, ҳамчун як намуди варзиши нав карате ВКФ дар намуди бозиҳои олимпӣ дохил шуд ва варзишгарон низ аз тамоми ҷаҳон қувваозмоӣ карданд. Солҳои 1990 бошад, аввалин маротиба дар шаҳри Хуҷанд ин аз тарафи устод Хеналик Иннокентьевич, айни ҳол ӯ дар шаҳри Волжский Федератсияи Русия ҳамчун сармураббӣ оид ба ҳамин намуд кору фаъолият бурда истодаанд, дорандаи камарбанди сиёҳ дани панҷум, дар шаҳри Хуҷанд бошад, аввалин маротиба ҳамин устоди азизамон карате до гозурю ҷундоканро овардан. Айни ҳол бошад, зиёда ҳазорҳо нафар варзишгарон дар ин намуд машқу тамрин карда истодаанд, дар чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ низ иштирок карда, парчами давлатамонро боло бардошта истодаанд. Соли 2016 аз тарафи Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Федератсияи каратэ-до ҷундокани Ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта кори худро шурӯъ кард. Айни ҳол бошад, дар шаҳри Хуҷанд зиёда 20 гурӯҳ, 6 толори варзишӣ бо 5 мураббӣ кору фаъолият бурда истодааст. Дар вилояти Суғд бошад, зиёда 500 нафар наврасону ҷавонон ва калонсолон машқу тамрин карда истодаанд. Имрӯз дар гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон ва Тоҷикистони азизи мо низ ин равияи варзишӣ рӯ ба густариш дорад. Ҷавонони зиёде тавассути каратэ-до ҷудокан на танҳо дар мусобиқаҳо комёб мешаванд, балки дар зиндагӣ низ босавод, худбовар ва масъулиятшинос мегарданд. Зеро ин роҳи карате аст, роҳи рӯшноӣ, роҳи эҳтиром, роҳи камол. Мақсад ва ҳадафи мо наврасону ҷавононро ба варзиш машғул кардан, ба варзиш ҷалб намудан. Каратэ-до ҷундокан бошад, бисёр барои пурқувват кардан, барои иммунитета баланд кардан, барои қад рондан, барои худмуҳофизат кардан, барои мусобиқа иштирок кардан, барои бо якчанд ҷаҳонбинии шогирдонро васеъ кардан махсус гурӯҳи мо ҳаст, ки ҳар моҳ варзишгарони мо аз натиҷаи моҳона мегузаранд. Дар ин натиҷаи моҳона бошад, дар як моҳ як маротиба ҳамаи варзишгарони мо ба ҳавзи шиноварӣ мераванд. Кинои филми ҳуҷҷатӣ, яъне синамо ташкил карда мешавад аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷанд. Ҳар моҳ як маротиба варзишгарони моро ба заводу фабрикаҳо ба экскурсия равона месозанд. Дар соли 2025 бошад, аллакай мо 8 мусобиқаи байналхалқӣ рафтем, ки ин бошад ҳам натиҷаю маҳорати варзишгарро баланд мекунад, ҳам ҷаҳонбинишро баланд мекунад. Мо на фақат вақте ки ба мусобиқаҳо мерем, албатта, мисол, мана санаи 13 апрел бошад, дар шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Ӯзбекистон 8-уми мусобиқаи байналхалқӣ дар 2025 мебошад, ки дар ин оид ба намуди каратэ-до зиёда қариб 30 нафар варзишгарону волидайнҳо иштирок карданд. Зиёда 13 медали тилло, 2 медали нуқра, 5 медали биринҷӣ ба даст оварданд. Ман бовари комил дорам, дар оянда варзишгарони мо низ ба воя расида номбардори ватан мешаванд, парчамбардори ватан мешаванд. Ман аз ҳар яки анамин шогирдонам умедам беҳад калон. Мо дар дигар якчанд давлатҳои хориҷӣ сафар кардем, дар мусобиқаҳои байналхалқӣ рафтем. Анамин шаҳри Хуҷанд, анамин Тоҷикистони азизамон низ аз анамун давлатҳое ки мо рафтем ягон камбудиш нест. Каратэ-до ҷудокан танҳо як варзиш барои муҳориба нест, балки роҳи пурра барои тарбияи ҷисм, рӯҳ ва ахлоқи инсон аст. Ин равия ба одамон, махсусан ҷавонон, дарси сабр, эҳтиром, худбоварӣ ва тарзи ҳаёти солимро меомӯзонад. Онҳое ки ба ин роҳи равшан қадам мегузоранд, на танҳо варзишгар, балки инсони комил ва масъулиятшинос мешаванд. Каратэ-до ҷудокан роҳи ҳақиқии камолоти инсон аст. Чизи аҷиб дар каратэ-до ҷудокан он аст, ки ҳар як шогирд новобаста ба синну сол ва имкониятҳояш метавонад роҳи шахсии худро ёбад. Ин варзиш бештар як машқи баданист, он роҳест барои дарки худ ва дунё. Дар каратэ-до шиоре ҳаст: пирӯзӣ бар нафс, таҳаммул дар лаҳзаҳои душвор ва устуворӣ дар рӯ барои монеаҳо. Ин аст ки каратэ-до ҷудокан танҳо як муҳориба нест, он як мактаби зиндагӣ аст. Бори дигар салом, Муҳаммадозод. Чӣ гуна ки дидам, шумо машғули тамрин будед ва ба шогирдонатон машқ меомӯзондед. Аслан чӣ гуна шуд, ки шумо ин роҳро интихоб кардед? Ман солҳои 2015-16 аввалин маротиба устодам Саидов Ғуфронҷон вақте ки ба муассиса омада эълон карданд, ки маҳфили карате-до кушода шудааст дар шаҳри Хуҷанд, ва ман дар он ҷо хело шавқу завқ доштам ва ба он ҷо рафтам. Ва вақте ки дар он ҷо мо зиёда аз 120 нафар хонандагони ҳамон муассиса машқу тамрин мекардем, аз ҳамаи онҳо як худам мондам. Баъд устод гуфтанд, ки ин беҳикмат не, ҳикмати нағзи Парвардигор будааст, ки ту якта худат мондӣ ва барои ҳамин машқу тамринро идома диҳ. Вақте ки ман машқу тамринро идома додам, зек-зеки мартабаи баланд. Яъне ба унвони мураббии варзиши каратэ-до Сазовор гашта метавад? Бале. Барои шумо сахт нест? Не, умуман одат кардам. Аз ҳама, умуман агар гирем, аз ҳама имтиҳони сахт дар варзиш аст. Вақте ки шумо аз варзиш мегузаред, аз соҳаи варзиш мегузаред, вай фарқаш не ки умуман соҳаи санъат, фарҳанг ё ки маориф, ҳамаш барои шумо сабук аст, зеро ки вақте ки шумо шпагат шида метавонед, мостик парофта метавонед, салто карда метавонед, аз ҳама дарди сахт дар ҳамин ҷо. Вақте ки шумо калтак мехӯред, дарди сахт ҳамин, дигар ҳама корҳо сабук. Чӣ гунае ки огоҳӣ пайдо кардам, шумо хатмкардаи факултети санъат ҳастед ва яъне маҳорати актёрире. Чӣ гуна ба ин самт рӯй овардед? Чаро ҳоло ҳам дар ҳамон ихтисосе ки интихоб кардед кор ва фаъолият мебаред ё не? Бале, вақте ки ман дар соҳаи варзиш каме ҳам бошад муваффақ шудам, ман бисёртар киноҳои Брюс Ли ё ин ки Ҷеки Чан ё ин ки Жан-Клод Ван Дам медидам ва ман ба худам хулоса кардам, ки барои чӣ ҳамин каратею актёриро баровар ба роҳ намонам. Вақте ки ҳамроҳ мекунам, фикр мекунам, ки ман дар соҳаи актёриам муваффақ шуда метавонам ба мисли Жан-Клод Ван Дам ё ин ки Ҷеки Чан. Барои ҳамин ман боз ба соҳаи синамо, яъне ки актёрӣ низ рӯй овардам. Ҳангоми омӯзиш ба шогирдон аз таҷрибаи актёриятон истифода мебаред? Албатта, истифода мебарам. Вақте ки ман дар соҳаи варзиш, яъне ки карате, фаъолият мекунам ё ин ки машқ медорам, ё ин ки худам машқ мекунам, ман албатта аз соҳаи ҳам барандагӣ, ҳам омӯзгорӣ дар ин ҷо истифода мебарам, чунки ин психологияи варзишгаронро низ дигар мекунад ва боз ба онҳо рӯҳияи дигар медиҳад. Ин мактаби дигар аст. Соҳаи актёриро бо карате ҳамроҳ кардан як мактаби дигар аст. Яъне шумо ҳам дар ҳамин соҳаи каратедо ва ҳам дар соҳаи актёрӣ ҳардуашро баробар фаъолият мебаред, яъне пеш мебаред? Албатта, айни ҳол боз ҳамчун омӯзгор дар гимназияи эҳёи маънавият кору фаъолият бурда истодам. Касбатон бехабар будем. Бале, ҳамчун айни ҳол дар гимназияи эҳёи маънавият ҳамчун муовини директор шуда кору фаъолият бурда истодам ва боз дар фанни тарбияи ҷисмонӣ ва каратедо дарс дода истодам. Шумо хеле ҷавони муваффақ ҳастед, ки аллакай дар се самт фаъолияти худро пеш мебаред. Ҳамин варзиши каратедо аз кай дар шумо оғоз шуд? Кай ба ин варзиш машғул шудед? Аз санаи 12 октябри соли 2015 ман дар ин намуди варзиш корро машқро шурӯъ кардагӣ ҳастам. Ҳамин варзиш ба шумо чӣ лаззат мебахшад, вақте ки ба шогирдонатон ёд медиҳед? Вақте ки ҳар як шахс кору фаъолият мекунад, албатта хаста мешавад. Вақте ки ман хаста мешавам, омада ба тамрингоҳ машқу тамрин мекунам, албатта ҳамаи он фикру хаёл, ҳамаи он хастагии ман вақте ки машқ мекунам, баромада меравад. Бале. Имрӯз бар ҳамин варзиши каратедо ба саломатии инсон чӣ фоида мерасонад? Ба саломатии инсон фоидаи калон дорад. Бисёртар тани наврасон зуд авҷ меёбад, майнаи онҳо инкишоф меёбад ва онҳо чусту чолок, нотарсу тавоно мешаванд. Карате ин на дарду осеб расонидан ба мардум аст, балки кӯмак кардан ба ҷамъият мебошад. Ташаккури зиёд. Шиори шумо дар зиндагӣ чи аст? Шод будан, шод зистан хуррамист, шод кардан, шод мондан олиҳист. Беҳтарин. Шумо зери анамин шиор пайравӣ карда, имрӯз ҳаёти худро ҳамчун ҷавони муваффақ пеш мебаред. Бале. Барои шумо мушкил нест, ки дар як рӯз, масалан, ҳамаи ин корҳоро анҷом медиҳед? Ҳам ба варзиш машғул мешавед, ҳам ба тарбияи шогирдон, яъне дар мактаб машғул ҳастед, боз инчунин касби ҳунармандиятон? Албатта, ҳамаи инро бисёриҳо мегӯянд, вақт кам аст. Не, вақт зиёд аст. Мегӯянд, рӯз кӯтоҳ аст. Не, рӯз дароз аст, вақте ки шумо вақтро тақсим карда метавонед. Аз соати 8 то соати 3 дар мактаб фаъолият мекунем, аз соати 3 то 4 бо варзишгаро машқу тамрин мекунем, баъд аз он аз соати 4 он тараф бо ҳунармандӣ машғул мешавем, ки боз барои дигар корҳо вақт мемонад боз. Ҷавонони азиз, чунон ки Муҳаммадозод гуфтанд, шумо низ метавонед вақти худро ин гуна сарфакорона истифода баред. То имрӯз дар кадом чорабиниҳо иштирок кардед? То имрӯз дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ, байналхалқӣ баромад карда, сазовори ҷойҳои намоёнгардагӣ ҳастем. Воқеан ҳам мо бисёр дар мусобиқот дар дигар давлатҳо мегардем. Умуман, вақте ки парчами Тоҷикистонро баланд мекунем, рӯҳияи инсон худ боло мешавад, хастагӣ, тамоми он хастагиҳое ки ҳаст, барҳам мешавад ва боз бо қувваи нав омада машқу тамрин, кору фаъолият мекунем. Яъне ҳар як ғолибият ба шумо боз рӯҳи шуморо дучанд мекунад, ки боз бештар кор кунед ва фаъолият баред. Ояндаи худро чӣ гуна диданӣ ҳастед? Ояндаи худро якумаш варзишгари пешқадам, ҳунарманди беҳтарин, омӯзгоре, ки бисёр шогирдонро тарбия мекунад. Ташаккури зиёд. Бароятон муваффақият ва комгориҳои бузургро таманно дорем. Бигзор, ки дар оянда ба ҳамаи орзуҳои некатон, ки гузоштаед, бирасед. Ташаккури зиёд. Тоҷикистон ба пеш! Бинандаҳои азиз, чунон ки гуфтанд, Тоҷикистон ба пеш. Суҳбате доштем ин лаҳза бо ҷавони муваффақ, ки дар се соҳа фаъолият мебаранд, Муҳаммадозод. Шумо низ метавонед, ҷавонони азиз, ҳамчун Муҳаммадозод фаъол бошед ва ба ҷомеа манфиати хешро расонеду номбардори ватани азизамон гардед. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Ҷавонони мо бо истеъдод ва дастовардҳои хеш қадамҳои устуворро мегузоранд, то ба кишвари худ саҳмгузор бошанд ва барои пешрафти ватани азизамон хидмат намоянд. Ин гуна ҷавонон дар вилояти Суғд низ ҳастанд ва доимо кӯшиш мекунанд, ки дар ин ҷомеа саҳми босазои худро гузоранд. Ва дар ин навбат мо бахше дорем, ки Пайки ҷавонӣ ном гирифтааст, ва дар бахши Пайки ҷавонӣ мо бароятон пайке аз дунёи ҷавонон ва дастовардҳои онҳо медиҳем, ки яке дар озмуне ғолиб омадаасту яке сазовори ҷое гаштааст. Моҳи апрели соли 2025 дар шаҳри Тошкенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон чемпионати Осиё ва Уқёнусия оид ба самбои варзишӣ баргузор гардид. Варзишгари шинохтаи тоҷик, дастпарвари муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишӣ оид ба намудҳои гӯштини Ланглифи ноҳияи Ҷаббор Расулов Деваштич Устопириён дар вазни то 79 килограмм баромад намуда, дар даври муқаддамотӣ ду рақиби худро шикаст дод ва барандаи медали нуқраи чемпионати Осиё ва Уқёнусия гардид. Донишҷӯи Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Муҳаммадасрор Сулаймонов дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ушу сазовори ҷои дуюм гардид. Муҳаммадамин Қаюмов, донишҷӯи Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, дар мусобиқаи байналмилалии карате ВФКС, ки дар шаҳри Москави Федератсияи Русия баргузор гардид, иштирок намуда, байни 10 давлати ҷаҳон соҳиби мақоми аввал гардид. Муҳаммадалӣ Ҳоҷиев, донишҷӯи Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, дар озмуни муҳаққиқ ва ихтироъкори ҷавон соҳиби ҷои аввал гардид. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Мусиқӣ на танҳо ҳунар аст, балки эҳсосест бидуни калом. Қаҳрамони навбатии барномаи мо низ ҷавондухтараке ҳастанд, ки бо ҳунару истеъдоди худ садои дили худро тавассути ҳунари навозиши чанг ва дутор ба бинандагон мерасонанд. Бо синни каме, ки дорад, борҳо дар саҳнаҳои калон ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кардааст ва маҳорати хешро ба самъи тамошобинон расонидааст. Адибабону, хуш омадед ба дунёи ҷавонӣ, ба барномаи мо, ки ном гирифтааст «Дунё пур аз ҷавонист». Ташаккури зиёд. Ман бевосита хурсанд ҳастам, ки маро ба ин барнома даъват намудед. Адибабону, чӣ тавр шумо рӯ ба санъати навозандагӣ овардед ва ин меҳр аз кай ба дили шумо пайдо шуд? Ташаккур ба модарам, ки маро вақте дар синфи якум таҳсил мекардам, маро ба мактаби санъат бурда дохил карданд ва оҳиста оҳиста меҳр пайдо шуд. Вақте ки ман чангро тамом хатм кардам, хонда хатм кардам, боз ба дутор даромадам. Ҳамин тавр меҳри ман ба мусиқӣ, нисбат ба мусиқӣ хеле зиёд шуд. Барои шумо мушкил нест, ки дар як муддат ҳам чанг менавозед, ҳам дутор? Ҳар яке сабки худро дорад, ҳамин тавр не? Бале. Чӣ гуна аз уҳдаи ин кор бармеоед? Ба осонӣ. Чанг асбоби душвор ки буд, аз 75 сим иборат аст. Ман онро дар аввал мушкил буд, вале аз худ кардам. Ин дутор ки аз ду тор иборат аст, ба ман инқадр мушкил набуд. Яъне аз тор, вақте ки аз торҳои зиёди чанг бармеояд, дутор дар назди шумо ҳеҷ мушкилие надорад. Мушкилие надорад. Мехостем ин лаҳза навозиши бо маҳоратони шуморо шунида бошем. Ташаккури зиёд. Ман ин лаҳза барои шумо ва барои бинандагон як порча, як оҳанге бо номи духтари қадрас менавозам. Марҳамат. Ташаккури зиёд, хеле хуб менавохтаед. Раҳмат. Толи чанд сол аст бо ин асбоб кор мекунед? Аслан гирам 5 сол таҳсил карда, то ҳол барои шавқи худ менавозам. Дар оянда мехоҳед ин навохтани чангро идома диҳед? Бале, ман то ҳол навохтани чангро идома дода истодам. Дар кохи Суғдиён дар ансамбли дуторнавозон ба ҳайси чангнавоз кор ва фаъолият менамоям. Шумо ба синни ками худ нигоҳ накарда, аллакай дар ансамбл фаъолият мекунед? Бале. Барои шумо мушкил нест ҳам таҳсил, ҳам кор? Дар аввал мушкил буд, вале дар вақти ҳозир не. Барои инашам вақт ҷудо мекунам, барои кор ҳам. Адибабону, вақте ки шумо ба назди мо ҳозир шудед, ҳам асбоби чангро овардед ва ҳам дуторро. Яъне шумо мехоҳед навозиши дуторро низ ба бинандаҳоямон нишон диҳед, ҳамин тавр? Бале. Ин лаҳза бошад, мехоҳам ин маҳорати дуторнавозиятонро ба бинандаҳоямон нишон диҳед. Бошад, ин лаҳза ман мехоҳам баҳри шумо ва баҳри бинандагон навозиши бо дутор оҳанги завқи ҷавонӣ. Марҳамат. Беҳтарин. Ҳеҷгоҳ дастатон дардро намеяд ва ҳамин гуна навозишҳои зеборо баҳри мардум пешниҳод намоед. Адибахон, то имрӯз шумо дар кадом чорабиниҳо иштирок кардаед, инчунин озмунҳо? Чорабиниҳои дар фарҳангӣ, рӯзҳои истиқлолият, ҳамин хел чорабиниҳои хурдам иштирок кардам ва дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ду бор иштирок карда, даври ноҳиявӣ сазовори ҷои сеюм гардидам. Дар чанг устоди ман Гулф Ёқуб мебошанд ва дар дутор бошад Нумонова Муҳиба ва дар айни замон Султонов Машраб низ мебошанд. Яъне бо устодони худ пайваста кор мекунед? Бале. Вақте ки дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардед, анамон озмун чӣ гуна гузашт, барои шумо чӣ дод аслан? Маҳорати худамро зиёд карданро аз худ намуд. Ҳаминро фаҳмидам, ки ман бояд бисёртар машқ карда, зеҳни худро, навохтани худро боз нақстар намоям. Яъне иштирок дар озмун ба шумо даст дод, ки то маҳорати хешро бештар сайқал диҳед. Бале. Аз ҳамин даврае ки шумо ба навохтан шурӯъ кардед то ба имрӯз чӣ лаҳзаи хотирмоне доред? Ман дар чанг аслан ду лаҳзаи хотирмоне дорам. Яке аз онҳо ин дар синфи дуюм дар боғ иштирок кардан мебошад. Аз сабабе ки ман хурд будам, маро дар саҳна роҳ надоданд, ҷо надоданд ва дар намоишнома ҷо доданд. Ман дар он ҷо навохтам. Раиси шаҳр вақте ки омаданд, маро хеле нағз нигоҳ карда, дар ҳайрат буданд, ки чунин духтари хурдакак менавозад. Ва дар он вақт ман хурд ки будам, поям барои педал зер кардан намерасид. Ман дар он ҷо ғишт мемондам. Ба онҳо ин ғишти мондаи ман хеле дар ҳайрат мемонд. Дуюмин ин лаҳзаи хотирмони ман ин аст, ки дар Истаравшан мо дар баробари кушодашавии қасри фарҳанг бо ансамбли дуторнавозон дар пеши пешвои миллат баромад карда будем. Аз ҳама лаҳзаҳои хотирмони ман аз ҳама беҳтаринаш ҳамин аст. Инчунин дар ҳамин соли 2025, ки дар ҷашни Наврӯз сарони се давлатро президенти муҳтарам даъват намуда буданд, дар қалъаи Хуҷанд баромад карда будем. Ки ин барои шумо беҳтарин лаҳзаҳои хотирмон дар зиндагиятон буд. Бале. Мехостам ин лаҳза як навозиши дигаре аз шумо шунида бошем. Дар охири барнома мехостам аз шумо бипурсам, ки дар оянда мехоҳед оё ҳамин касби чангнавозӣ ва дуторнавозиро идома диҳед? Бале, бевосита мехоҳам дар оянда аз беҳтарин чангнавозу дуторнавоз шавам. Барои ҷавондухтароне, ки мехоҳанд ба мисли шумо шаванд, чӣ гуфтаниҳо доред? Барои духтароне, ки соҳаи фарҳангро интихоб карданӣ ҳастанд, ин интихоби хато нест. Ҷаҳонбинияшон, маҳораташон зиёдтар мешавад. Ташаккури зиёд барои шумо ва барои нақшаҳои ояндаатон бурдборӣ хоҳонем. Ҳамеша пешсаф бимонед. Ташаккур. Бинандаҳои азиз, барномаи Дунё пур аз ҷавонист идома дорад. Моро ҳамроҳӣ кунед. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Сизия Нюй бо иҷрои ғайриоддии худ сето кубикҳоро дар як замон ба муддати 5 дақиқаву 6 сония ҷобаҷо менамояд. Муҳаммад Рашид аз Покистон 256 чормағзро бо оринҷи бозу дар як дақиқа шикаст ва рекорди ҷаҳонӣ гузошт. Нобиға аз Ҳиндустон Харва Эрфхат бо даст ва по дар 1,5 дақиқа се кубикро ба осонӣ ҷобаҷо мекунад. Скай Сарфе Кабикейт баъди ҷаҳиш аз ҳавопаймо дар осмон 160 чархзаниҳои ҳайратангез анҷом дод. Навраси шашсола дар Хитой Лиджаимин 75 салтои пайдарпай ба қафоро дар як ҷой ба осонӣ иҷро мекунад. Шейхе аз Нигерия бо истеъдоди тӯбзании худ бо чашмони баста, дар ҳолате ки боз як тӯби дигар дар сар дорад, 115 маротиба ин амалро иҷро карда, ҳамаро дар ҳайрат гузошт. Ҷавони арманӣ ин амалро бо ду ангуштонаш дар як дақиқа 75 маротиба анҷом медиҳад. Ли Лонг Лонг бо сараш роҳ меравад ва ин амалро дар 36 рада зинапоя анҷом медиҳад. Дрерон аз Австралия бо партоб кардани тӯб аз баландии 20 метр ба ҳалқа рекорд гузошт. Каратисти 16-сола бо шикастани 111 блок дар 35 сония рекорд гузошт. Юя Ямади рекорди ҷаҳонӣ гузошт бо чархонидани ҳалқаи алюминӣ, ки 5 метр аст, се гардиши пурра анҷом дод. Бинандаҳои азиз, ин буд бахши хӯша аз ҳар гӯша, ки ин лаҳза аз истеъдодҳои нотакрори ҷаҳон ба шумо гуфт. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Бинандаҳои азиз, ин лаҳза мехоҳем ҷавононе, ки алон роҳгузар ҳастанд, аз онҳо пурсише анҷом диҳем ва бо дунёи онҳо низ ошно гардем. Салом, номи шумо? Аббос. Имрӯз мо барномаи «Дунё пур аз ҷавон» тасмим гирифтем бо гурӯҳе аз ҷавонон пурсиш гузаронида бошем ва пурсише, ки аз шумо мехоҳем пурсем: умуман шумо худро оё донишҷӯи муваффақ меҳисобед? Бале, ман худро донишҷӯи муваффақ меҳисобам. Ки чаро? Барои он ки баъди хатми мактаба ман ихтисоси ва дӯстдоштаам дохил шудам ва хурсанд ҳастам, ки ман ҳоло ман хонда истодаам ва дар оянда ба ҳамин самт кор карда, кори худро ба пеш фаъолият бубарам. Ташаккури зиёд. Салом, ҷавонон. Салом алайкум. Хуб, таҳсило хуб? Мо ба гурӯҳи эҷодии барномаи «Дунё пур аз ҷавон» хостем бо ҷавонон суҳбате ороста бошем ва ин лаҳза мехостам як саволи кӯчаке ба шумо диҳам. Охирон бор ба модаратон кай гуфтед, ки ман шуморо дӯст медорам? Кам кам мобайнои гапо гуфтагӣ. Ин лаҳза мехостам ба модаратон занг занеду гӯед, ки модарҷон, ман шуморо дӯст медорам. Хуб, бале. Алло. Ассалому алайкум, аҷон. Алайкум ассалом. Ман шумо дуруст? Ман шумои нағз мебинам. Мана нағз бинед? Кадом басти гӯша нағз бинад? Ҳама басти гӯша нағз бинад? Беҳтарин, мо аз шуҷоати шумо бохабар шудем. Шумо чӣ ном доред? Ман Муҳаммадҷон. Муҳаммадҷон, ин лаҳза саволи мо ба шумо чунин аст, ки се хислати хуби дӯстатонро бигӯед. Се хислати хубаш: бачаи боваринок, ҳам бовар мекунад, бачае ки ягон сираша пинҳон намекунад, бачаи ростқавл мебошад. Салом, номи шумо? Ассалому алайкум, Маҳина, номи ман Маҳина. Шумо оё худро ҷавони муваффақ меҳисобед? Ҳа, албатта, ман худро ҷавони муваффақ меҳисобам. Барои чӣ? Барои он ки ман дар коллеҷ тибби исоқӣ мехонам ва дар айни ҳол ман сеюм курсро хатм намуда истодаам. Майнаш, ба шумо барори комёбӣ дар таҳсилатон мехоҳем. Раҳмати калон. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Мо ҷавонони ватан созандаем, дӯстдори давлати пояндаем. Шукри истиқлоли миллат, шукри сулҳ, ки ҳамеша бо лаби пурхандаем. Воқеан, ҷавонӣ ганҷест ноёб. Мо бояд ин ганҷинаи ноёбро аз даст надиҳем ва ҳар лаҳзаашро қадр кунем ва ба хубӣ гузаронем. Барномаи «Дунё пур аз ҷавонист» фурсате буд барои дилхушии шумо ҷавонон, то шумо низ аз рӯҳияи чунин ҷавонон воқиф гардеду бо онҳо ҳамнафасу ҳамқадам гардед. То барномаҳои оянда хайр, бо мо бимонед. Ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонӣ, ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ. Ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонӣ, ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонӣ.